вақт кам аст. зиндагии шумо чист? буғи муддате пайдо мешавад, баъд аз байн меравад. агар касе инро ба ман дар синни 20-солагиам мегуфт ки умр хеле кӯтоҳ аст ва мисли оби равон мегузарад, ман ҳеҷ гоҳ бовар намекардам. агар ман инро ба шумо гӯям, шумо ҳам бовар намекунед. ман наметавонам ба ҷавонон бифаҳмонам ки умр чӣ қадар кӯтоҳ аст ва чӣ қадар зуд мегузарад. ба назар чунин мерасад ки дирӯз дар мактаб мехондем. ҳар яке мо дар давоми рӯз вақти баробарро соҳиб мешавем. 1440 дақиқа дар як шабона рӯз, 168 соат дар як ҳафта. ҳайронам, умри инсон ба ҳисоби миёна 70 солро ташкил медиҳад. чуноне ки мегӯянд чӣ гуна дарк намоем ки ҳаёт хеле кӯтоҳ аст. ҳаёти хеле кӯтоҳ дорем ва он ба зудӣ ҳотима ёбад. агар инро ман ба зудӣ дарк мекардам, тамоми афзалиятҳои худро менавистам ва дар ҳаёти худ ҳадафҳои муайян мегузоштам. ҳоло ҳам вақти мувофиқ аст. айни хол сахт меҳнат кардан дар кор аст. китобҳое ки хондан дар кор аст ки муҳим медонед барои ояндаи худатон. оила ба шумо ниёз дорад, бинобар бо онҳо вақти бештар гузаронед. худи ҳозир паёме ки шумо фикр мекунед нависед. худи ҳозир пуле ки шумо мехоҳед хайр кардан, хайрия кунед. худи ҳозир вақт барои таҳсил, худи ҳозир ҷудо кунед. чунин ба назар мерасад ки ҳар як соинае ки ақрабаки соат садо медиҳад, мегӯяд ки ҳозир овози ӯро бишнав, фардо нест, на барои ту, на ва барои ман. зеро вақт ин огоҳӣ аст барои ҳамаи мо. вақт тамом шуда истодааст. барои номуайянӣ ва дудилагӣ ҳаёт хеле кӯтоҳ аст. наистед. аблахон мегӯяд ҳоло ҳам вақт аст, вақт зиёд аст. ҳар саҳар мо 86400 соина вақт дорем барои он ки онҳоро сармоягузорӣ кунем. ҳар рӯз банк бо номи вақт ба ҳар яки мо сурат ҳисоби нав мекушояд. агар шумо аз он рӯзҳо додашуда истифода набаред, пас онҳо пас мегарданд. ҳазрати исо гуфтааст, шумо бояд корҳоятонро кунед ва нагар шабе меояд ки ҳеҷ кас наметавонад кор кунад. сифати зиндагиро дарозиаш нест. фарқ надорад ки шумо 1, 2 ё 5 сол дигар умр мебинед. оё кори шумо тамом мешавад? бо сифат карда шудааст? шумо худатонро ба кор бахшидаед? ман медонам одамҳое ки навиштаҷотҳои муқаддасро медонанд қудрати воқеа доранд. шумо бешубҳа метавонед корҳое ки худованд барои шумо пешбинӣ кардааст ба анҷом расонед. вай метавонад кушода дарди зудгузарро ва қафомонии вақтро ва бигзор ин вақте ки каме ки мо дорем дар зери салтанати худо гузарад.